Моҳ? Лаббай. Кӯдакҳо имрӯз дар хона нестанд? Не, ҳамаашон дар ҳамин ҷо ҳастанд. Насиба бо онҳо дарс тайёр мекунад. Насиба дар боло? Бале. Хайрият, ки имрӯз шуморо дар хона мебинам. Кор гуфта моро тамоман фаромӯш кардед. Корҳои худатон чӣ тавр? Раҳмат, бад не, ташаккур. Як тараф, як тарафист. Дастатро гир, дастатро гир, гуфтам. Ой, худоё! Ман духтари шуморо дӯст медорам. Чӣ? Бале, ман духтари шуморо дӯст медорам. Ту ҳозир чӣ гуфтӣ? Бале, ман духтари шуморо дӯст медорам. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Тағо, ман дар ҳақиқат дӯст медорам духтари шуморо. Эй худо, ба дадам чӣ ҷавоб медода бошум? Мегӯям, ту ки ҳастӣ? Барзако бар ин зер карда даромадӣ. Кӣ ҳастӣ? Кӣ иҷозат дод, ки дароӣ? Ин чӣ мегӯяд? Холаҷон, фаҳмонед ба тағоям, илтимос, фаҳмонед. Яъне ту медонӣ, ки чӣ воқеа аст? Кани фаҳмон, фаҳмон, чӣ гап аст? Ман намефаҳмам, чӣ гап аст инҷо. Мардакҷон, хайр, духтарам онро дӯст доштааст, ҳеҷ гап не ку. Духтарам онро дӯст доштааст, ҳеҷ гап не? Кани духтаратро ҷеғ зан. Охир, тағоҷон. Даматро гир! Насиба, Насиба! Насиба, наздиктар биё. Лаббай, дадаҷон. Ин ҷавонмарди олуфта мегӯяд, ки туро дӯст медорад. Ҳамин хел аст? Не, дадаҷон. Ту нафаҳмидӣ. Ин ҷавонмард мегӯяд, ки туро дӯст медорад. Ту ҳаминро тасдиқ мекунӣ? Чӣ калла мезанӣ? Ин ҷавонмард мегӯяд, ки туро дӯст медорад. Ҳамин хел? Не, дадаҷон. Хайр, не, дадаҷон, мешунавӣ? Хайр, ҷавони зебо, кани аробатро каш аз инҷо. Кани гум шав аз инҷо, гум шав, гум шав, афту андоматро набинам. Дигар пушти сар аз ту хотираҳо гузоштан, рафтан бе моҷаро, ки бе ту хубтарум, бе ғавғои сарум. Кунун осудам ман бечуну чаро, ман бечуну чаро. Дилам аз ин ғурбат хастатар шуда, ҳаво аз дирӯз бадтар шуда. Аз ин фосилаҳо намемирам дигар, суроғи ту зи моҳ намегирам дигар, намегирам дигар. Хаста шудам бе ихтиёр, яке нахостам ман, ки боши интизор. Дигар чӣ ҳоҷат интизор? Ишқи ту шуд бе эътибор, яке шинохтам ман, баҳонае наё, борони нафратро бибор. Бошӣ агар бо ман, чӣ бемаъние? Давоми наро ҳама сарбастагӣ. Ту бо рашки зиёд, ман бо дил бемурод. Супурдин ҳама муҳаббату дилбастагӣ, ҳама дилбастагӣ. Шишаҳои дил аз ту бишкастагӣ. Давоми наро ҳама сарбастагӣ. Ту бо рашки зиёд, ман бо дил бемурод. Супурдин ҳама муҳаббату дилбастагӣ, ҳама дилбастагӣ. Хаста шудам беихтиёр, яке нахостама, ки бошӣ интизор. Дигар чӣ ҳоҷат интизор? Ишқи ту шуд беэътибор, яке шинохтама, баҳонае наё, борони нафратро бибор.